Дӯстон азиз, ҳоло сезони либосҳои тобистона сар шуд. Вазъият ба ҳама маълум аст, ки ҳамин шабрӯз ҳама мехоҳад, ки албатта расходҳои беҳуда накунад, пулҳои беҳуда расход нашавад. Хулоса ба ҳамаи шумо маълум аст, мо аз Турсия каме либос заказ кардем ва гирифтем. Дӯстон, вақте чизеро бароятон мегӯям, кӯшиш мекунам, ки аз таҷрибаи худ бошад. ҳадди аққал чизеро озмуда, баъд бароятон тавсия диҳам. Бо ҳамроҳии бачаҳо аз як телеграм-группа даромадем, якчанд намуди футболкаҳоро интихоб кардем, ба ватсапашон равон кардем ва онҳо ба мо дар давоми 7 ё 8 рӯз дастрас намуданд, ки нархҳои футболка аз дигар ҷойҳо қариб 2-3 баробар барои мо арзон ғалтид. Качестваш ҳам хело баланд аст. Баъдан бо онҳо дар тамос шуда фаҳмидем, ки инҳо бачаҳои тоҷики худмон буданд, ки аз Турсия бор равон мекарданд. Дастафки инҳо ҳам ба Русия ва ҳам ба Тоҷикистон будааст. Агар барои шумо ҳам лозим бошад, метавонед ба ин телеграм-группи онҳо дароед, либосҳои даркориро мегиред, скриншот мекунед, ба ҳамин рақами ватсапашон мепартоед. Онҳо ба шумо равон мекунанд. Дастафки ин футболкаҳо аз Турсия то Русия ба ман $20 ғалтид. Футболкаҳо низ бениҳоят бо нархи арзон дастрас шуд. Хулоса, агар касоне ки Оптум ҳам гирифтанӣ бошанд, ин бачаҳо дар Турсия ҳам магазин доранд, ҳам прамой аз фабрика ҳам равон мекарданд, ки барои Оптум танҳо ба ин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед. Агар шумо футболка хариданӣ бошад, ба ин рақамҳое, ки нишон додам, дар ин ҷо метавонед партоеду аз ин ҷо заказ кунед. Хуб, дӯстон азиз, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.